аз соли 92 сол 93 сол аз дар дури бозор кор мекардем, савдо мекардем, бо як декчаи майд ҳак ош мепухтем меовардем. баъд хай оста хай орзуи ман буд ки як барои худам як ошхонае дошта бошам ки худам пешхизмат бошам, худам хизмат кунам. ҳамин чизо орзуи ман буд. дар инҷо ҳама бисёртар ҳамин вақти абед меша, ҳама таоми тоҷикии худмон ош палав. тоҷикои худмон оша дӯст медоранд. барои аввал ош хай дар инҷо бо ҳаст хом шӯрбо тайёр мекунем, манту тайёр мекунем, лагманои дастӣ лагман тайёр мекунем. ҳар асос барои ош буд меяниҷа. بار یکم که اینجا آمدم برای اوقات خوردن امی رستوران بنفشه و خود بنفشه بسیار یک آدمی رویه خوب داشت همراه مردم و غذای بسیار کیفیتش عالی و قیمتش مناسب برای هر کس که میتونه که اینجا بیایه و غذای نغز بخره. همه غذای نغز داشت. миннатдории худамро ба ҳамаи мизоҷона мерасонам ки раҳмат барои кӯмакашон, раҳмат барое ки ошхонаи моро интихоб карданд, раҳмат барое ки оши моро интихоб карданд, оши Бунафша.